Бо тозатарин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон шуморо дар барномаи Ахбори Озодӣ ошно мекунем. Салом, бинандагони азиз. Мавзӯи имрӯз, 31 октябр, аз ин қароранд. Барфи аввалин мушкилиҳои кӯҳнаро ошкор кард. Сокинони гирду атрофи Душанбе ба зимистон омодагии кофӣ надоранд. 35 сомон нархи ангишта, як лимчае ки се бор истифода мебарӣ, тамом. Аз маҳбас ба ҷанги Украина. Зиндагиномаи як тоҷике, ки дар ҷанг дар Украина 4 дафъа маҷрӯҳ шудаву баъдан ба фирор аз Русия маҷбур гаштааст. 58 нафар вақти мо аз зиндон рафтем, 58 нафар зиёда 4 нафар ё 5 нафармон зинда. Ва ҷанҷол дар Ӯзбекистон. Кӣ ба духтари мактабхон дар тарабхонаи шабонаи вилояти Андиҷон кор додааст? Ҳафтаи ҷорӣ дар Тоҷикистон аввалин барф дар мавсими имсола борид, ки аз наздик шудани фасли зимистон дарак медиҳад. Бо сард шудани ҳаво, гарм кардани хонаҳо низ дар аксари минтақаҳои кишвар ба як масъалаи муҳим табдил мешавад. Сокинон имсол ҳам мисли солҳои пеш нерӯи барқро бо маҳдудият мегиранд ва ангишту ҳезуму тапак захира мекунанд, то зимистонро паси сар кунанд. Аммо то куҷо мардум тавони захира карданро доранд ва ба зимистон чӣ гуна омодагӣ диданд? Ҳамкоронам Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев дар ин бора гузориш доранд. Азият мекашем, свет нест, чоям дар дег мечӯшонем, свет надорем. Ин зан барои омодагӣ ба зимистон каме ҳезум дорад, вале то ҳол ангишт нахаридааст, чун гарон аст. Қимат шудааст, намераса, ина хонамонам соз нест, ягон зиёдӣ карда наметавонем. Гудакода мактаб наметем, либос мехарем, ба кумра намерасонем. Хак чени зурмон чӣ кардааст. Ӯ сол зимистон дароз шуд, бе чӣ мондем, хунук хӯрдем. Хунукӣ буд, азоб кашидем. Гудако хунук хӯрдан, касал шуданд. Кумур надоштем, хезуммон тамом шид. Ҳамин моҳҳои февралода уже тамом шидагӣ буд. Азият кашидем. Дар маҳалли зисти онҳо сокинон ҳоло шабонарӯзе то 13-14 соат барқ надоранд ва ҳарчи бештар барқашонро қатъ кунанд, ҳамон андоза зудтар захираашон тамом мешавад. Абдумутолиб Қодиров барои бемушкил паси сар намудани зимистон пиёзу картошка захира карда, таъмини хӯроки чорвоашро низ ба нақша гирифтааст. Ангишт барои зимистон захира кардем. Ин ангиштҳои айниай хай чизи нағз месоза, ҳам арзон барои худмо да. Чем хеле вай мехарӣ 4 сомда қирғиз, и 1 сом ситин ҳозир додесааст. Як го дорем, ина кунҷара, ина хеле орди чиз будай магазинда, ҷав, баъд нону қоқу ҳама майда шуда, ша алафо хонада пая мая. Ҳамқа захира кардем. Баъд камтар ҳозир картошка харидем, мисол 100 кило пиёз. Пиёзам арзон ку, картошкаам ҳозир 4 сом, 4.5 сом. Қодиров мегӯяд, захираи кардаашон то кай мерасонад, баъд чӣ гуна омадани зимистон ҳам бастагӣ дорад. Дар зимистон гоҳе сокинони Душанбеам мисли дигар маҳаллаҳо аз мушкили барқ ё низоми гармидиҳӣ нигаронанд. Акбар Яқубов дар яке аз маҳаллаҳои Душанбе ба сар мебарад ва ҳоло ба зимистон омодагии пурра нагирифтааст. Ин кам аст. Хай, ба ҳар ҳол як зимистона инҷа бояд пур шавад, ки як зимистона бурорем. Дар гӯшае аз ҳавлияш ҳезум ҷамъ кардааст, ки ба қавли ӯ то нисфи зимистон намерасонад. Мегӯяд, дар сардиҳо шиддати барқашон паст мешавад ва зури печҳои барқӣ ба гарм кардани манзилашон намерасад. Зимистон барқ камтар кам мешавад, масалан сус мешавад, чизи гӯем ки қувваш. Ба замон хотир мо маҷбур мешавем, ки масалан як ангишту ҳезум дарёфт карда, масалан гармира чӣ мегӯянд, муҳайё кунем дар хонаҳомон. Вай умедвор аст, ки имсол мақомот ба мушкилашон таваҷҷӯҳи бештар медиҳанд. Дар шаҳрдории Душанбе бо вуҷуди тамосҳои ба такрори мо шарҳ надоданд, ки чӣ омодагие ба зимистон доранд. Дар Тоҷикистон ситоди ҷумҳуриявии омода намудани бахшҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба тирамоҳу зимистон амал мекунад, вале натиҷаи кори он на ҳамеша барои расонаҳо маълум аст. Ҳамсӯҳбати мо Акбар Яқубов намедонад, чунин ситоде барои зимистонгузаронӣ ба онҳо чӣ кӯмаке карда метавонад, вале роҳи ҳалли мушкилашонро дар поин овардани арзиши маводи сӯхте медонад, ки бо далели гарон будан то ҳол нахаридааст. Мо конҳои ангишт дар ҳамин масалан Тоҷикистон дорем. Ба он хотире ки охи ҳамин чизе ки масалан гӯем ки аз худамон ҳаста, агар имконияташ боша ҳамунам арзон шава, барое ки то 45 40 сомон 35 сомон нархи ангишта як лимчае ки се бор истифода мебарӣ тамом. Эҳтимол меравад зимистони имсол сардтар аз гузашта бошад ва ин хабар сокинонро бештар нороҳат мекунад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Як маҳбуси собиқи тоҷик, ки ба ҷанг дар Украина ҷалб шуда буд, аз Русия фирор кардааст. Исмоил Расулов, зодаи 26-солаи Тоҷикистон, мегӯяд, моҳи июли соли 2024 зери фишор аз маҳбаси Челябински Русия ба ҷанги Украина фиристода шуд ва 4 бор дар ин ҷанг захм бардоштааст. Ин маҳбуси собиқ, ки нахост маҳалли феълии буду бошашро ошкор кунем, гуфт, замоне аз Русия фирор кард, ки дар пайи захмҳои зиёд маъюб ва корношоям шуд, вале бо ин вуҷуд мақомоти рус ӯро ба ҷанг бурданӣ буданд. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ бо тафсилоти бештари ин мавзӯъ. 58 нафар вақти мо аз зиндон рафтем, ай 58 нафар зиёда 4 нафар ё 5 нафар мо зинда монд. Исмоил Расулов, шаҳрванди 26-солаи Тоҷикистон, моҳи июли соли 2024 аз маҳбаси Челябински Русия ба ҷанг дар Украина бурда шудааст. Ӯро бо иттиҳоми маводи мухаддир соли 2020 боздошт ва 9 сол зиндон карда буданд. Худаш айбномаро туҳмат медонад ва мегӯяд зери фишору таҳдид ба ҷанг рафтааст. Ӯ то боздошт таксиронӣ мекард. Онҳоро пас аз тамрини кӯтоҳ ба Курск фиристоданд. Он вақт артиши Украина дар посух ба таҷовузи Русия моҳи августи соли 2024 вориди вилояти Курски Русия шуда буд. Исмоил дар як соли ҷанг танҳо чанд моҳ дар майдони ҷанг буд, зеро бештари фурсаташро ба табобати захмҳои дар задухӯрдҳо бардошта пушти сар кардааст. Ӯ 4 бор захмӣ шуда, ҳанӯз осори захмҳо дар баданаш намудоранд. Дар он ҷо ман маъюб шудам. Сеюм бояд дуюм гурӯҳи маъюбиро медодам, лекин сеюм гурӯҳи маъюбиро додану дар ҳамон ҳуҷҷатҳо навистанд, ки мақсад временно негоден к военной службе. Хотя ман уже ҷароҳати вазмин бардоштагӣ будам, дар аробачаи маъюбӣ раҳ мегаштам, лекин аз ҷанг озодмон накардам. Исмоил аз Русия берун шуд, чун дигар намехост ба ҷанг равад. Баъд айван чанд ха гузашт, ки маро даъват карданд. Гуфтанд, агар наоӣ, туро розиста метем. Хубаш ки мақсад биё ба войсковой часто вазифата иҷро кун. Исмоил, ки намехоҳад касе макони зиндагиашро бидонад, Русияро танқид мекунад, ки ноодилона маҳбусону муҳоҷиронро ба куштан медиҳад. Ин маҳбуси собиқ қисса кард, ки дар майдони ҷанг ҳеҷ гоҳ бо сарбозони украинӣ рӯбарӯ нашудааст. Мо одамкушини, мо одама дидагӣ нестем дар оҷа. Мо ҳаво, фақат дар ҳаво ҳамон дроно, квадраткоптер, бесарнишино, мушакҳои ҳавоӣ ҳама мо мезананд, намедонем вай ай худмон, ай тарафи мо моро мезананд ё ай тарафи Украина мезананд, моро мо намедонем. Мо то ҳозир ягон одам, ягон хасол, мо ягон украинса дидагӣ набудем. Противникам ки дар ӯ паро мебудам, мумкин ки ман автомат худро мепартофтам, таслим мешудам. Русия моҳи феврали соли 2022 бедалел ба Украина ҳамла кард. Аксари кишвару созмонҳои ҷаҳон Русияро барои қатлу куштор ва овора кардани миллионҳо украинӣ таҳрим карданд. Русия ҳазорон маҳбусро аз зиндонҳояш низ ба ин ҷанг ҷалб кардааст. Радиои Озодӣ дар бораи беш аз 100 маҳбуси тоҷике, ки дар ин ҷанг кушта шудаанд, хабару гузориш таҳия карда буд. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Дар Ӯзбекистон нашри аксҳои духтарони мактабхон аз клуби шабона ҷанҷолбарангез шудааст. Расонаҳои ин кишвар, аз ҷумла Подробна Уз, навиштааст, ки раёсати маорифи вилояти Андиҷон ба акси яке аз ин духтарон, ки дар саҳнаи клуби шабона бо либосҳои нимбараҳна рақс мекард, таваҷҷӯҳ намудааст. Таври муайян карда шуд, ӯ хонандаи синфи 10 яке аз мактабҳои вилояти Андиҷон буда, ба ҷои дарсхонӣ дар клуби шабона ба ҳайси раққоса кор мекард. Назари худи ин мактабхон ба иттиҳомоти мазкур нашр нашудааст. Ҳамчунин маълум нест, ки масъулини клуби шабона ба ҷавобгарӣ кашида шудаанд ё не. Тибқи қонун онҳо бояд сину соли муштариён ва кормандонро тафтиш кунанд. Ҳафтаи гузашта дар Душанбе ба дари 17 клуби шабона қулф зада шуд, ки ба гуфтаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ берун аз реҷаи кори фаъолият намуда шумори калони муштариёнашон бо корҳои ғайриахлоқӣ машғул буданд. Назари ин муштариён дастрас нашудааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Солҳои ахир нархи ғизо ва бахусус қимати гӯшт дар бозорҳои ин кишвар боло рафтааст. Вале дар бозорҳои марзие, ки миёни Тоҷикистону Афғонистон амал мекунанд, вуруди маҳсулоти гӯштӣ ва чорво ба ин кишвар манъ мебошад. Зеро имкони ташхиси он аз лиҳози беҳдоштӣ вуҷуд надорад. Ҳамкори мо Маҳмудҷон Раҳматзода, ки аз ин бозорҳо дидан кардааст, мегӯяд ҳоло мақомдорони маҳаллӣ имкони ташхис ва вуруди ин маҳсулот аз Афғонистонро ба таври ҷиддӣ баррасӣ доранд. Бозори муштараки Тоҷикистону Афғонистон дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин. Дар ин бозор тоҷирон аз 2 сӯи 5 молу коло ворид мекунанд, аммо фурӯши маҳсулоти ширӣ ва гӯштии воридотӣ аз Афғонистон манъ аст. Давлати исломии Афғонистон гуфт, ки мо кафолат дода наметавонем. Инаи тариқи дар мо байтор корбарӣ мебарад, дар онҷа нест. Мо ба пуррагӣ манъ кардем маҳсулоти гӯштиву шириро ё ки моли зиндара умуман ворид карданашам манъ кардагӣ. Ҳоло дар минтақаи Кулоб 2 гузаргоҳ ва як бозори наздимарзӣ фаъоланд. Гузаргоҳи Кокул дар Фархор ва гузаргоҳу бозори наздимарзӣ дар ноҳияи Шоҳин. Ҳоло соҳибкорон аз мақомот хостаанд то иҷоза диҳанд, ки аз Афғонистон чорвои зинда ворид кунанд. Ин дархости соҳибкорон қабул шуда, мақомот дар назди гузаргоҳҳо нуқтаи махсуси беҳдоштӣ сохтаанд. Дар ин нуқтаҳо чорвои зинда аввал аз ташхис гузашта, сипас вориди Тоҷикистон мешавад. Ози аллакай сохтмонш давом дорад дар мавзеи Кокол, Нижний Панҷ. Ина ози бо ҳамон ташкил мекунем ҷои махсус, ки соҳибкор харидорӣ мекунад. Чорвои зиндаро мо дар ҳамон ҷо мутахассисҳо дорем, ҷудо мекунем, 20 рӯз карантин мегузорем, чорвора хунша месанҷем, дигар намуди эмдороша мекунем, баъд анаки ба пуррагӣ иҷозат медиҳем вориди Тоҷикистон кунем. Дар рӯзҳои аввали кораш дар бозори марзӣ дар ноҳияи Шоҳин савдои гӯшт ҳам дида мешуд. Афроде ки аз ин бозор гӯшт гирифта буданд, гуфтанд, ки гӯшти гӯсфанд 50 сомонӣ буд. Ҳоло дигар сокинон мегӯянд, ки гӯшти фурӯшӣ дар ин бозор дигар ҷой надорад. Ҳукумати Тоҷикистон барои воридоти чорво бо Покистону Афғонистон шартнома бастааст. Ҳар соҳибкор бо доштани ҳуҷҷатҳои зарурӣ иҷозаи воридот ба Тоҷикистонро пайдо мекунад. Алҳол маълум нест вуруди чорвои зинда аз Афғонистон ба нархи гӯшт дар бозор чӣ таъсир хоҳад расонд. Бисёриҳо хушбинанд, ки агар ин кор дуруст ба роҳ монда шавад, ҳатман нархи гӯшт поён хоҳад омад. Ҳоло 1 кило гӯшт дар бозорҳои минтақаи Кулоб 95 то 110 сомонӣ арзиш дорад. Дар зимн, бино ба маълумоти оҷонси омор, дар Тоҷикистон нархи маҳсулоти истеъмолӣ 2,2% афзудааст. Ин оҷонсӣ бо нашри маълумоти зерин гуфт, нархи гӯшту сабзавот ва равған боло рафта, айни замон баъзе аз намудҳои мева ва маҳсулоти ширӣ арзон шуданд. Тағйирёбии нархи маҳсулоти мавриди ниёзи аввалия дар ҳолест, ки сокинон пайваста аз маоши каму нархҳои баланд дар бозорҳои кишвар нигаронӣ мекунанд. Бархе иқтисодшиносон мегӯянд, афзоиши маош дар Тоҷикистон бо сабаби таваррум ё инфлятсия зиёд эҳсос намешавад, чун арзиши молу маҳсулот ва хӯрокворӣ дар Тоҷикистон пайваста дар ҳоли боло рафтан мебошад. Дӯстони меҳрубон, расидем ба поёни барномаи Ахбори Озодӣ. Сипос, ки моро ҳамроҳӣ кардед. Дар сомонаи озодӣ.org ва дар Фейсбуку Инстаграм, Тиктоку Телеграм ва Ютубу Икс хабарҳои бештари моро бо аксу видео метавонед пайдо кунед. Барои 2 рӯзи оянда ба шумо истироҳати хуб мехоҳем. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва Худо нигаҳбонатон.